Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба видеои имрӯза. Умедворам ки камакакам боша писандтон мегардад, зеро ки беҳтарин шарфу румолуро ма ба навор гирифтагим имрӯз ва мехоҳам пешниҳоди шумо гардонам. Ина бинед 60 сомон ва боз ҳам шарфҳои хушрӯ дорем 55 сомон, баъд бо қиматтаракошам ҳастай. Бинед ана ин новинкаояй, ино нав биромадагиянд. Сангошон беҳад сангои тоза, наздик задагиай, намик ҷои гулора бинед 130 сомонӣ. Рангошам беҳад рангои хадавои хушрӯ, нағз мехаранд инора. На аз наздик нишон тиҳам ки ҳами гулаш ҳамаш сангча задагиай. Ина дигар рангош. Иам гулашам хелеай. Ҳамқайки ҳангоми таҳ кардан ҷои баргаш омадагиай дар иҷа. Вале худаш ранги наму сирху фиолетову дигар-дигарай. 130 сомонӣ дубайскиан и шарфҳо. Бо ҳаст ана ин намудош, иам новинкаяй, иам рангои хушрӯ дора ва сангчаҳошон тозаянд. Хичон калони хушрӯанд шарфҳо. Чӣ барои сатр бастан ва ё ҳамхе ҳамчун мисол румолча бар ин кардан. Мебинед? Иш 120 сомонаяй. Ана и боша гирбишинай. Ай ду тарафаш дубайски гирбишинай. Ҳангоме ки дар сар мебандед, намеафта. Бози бо дигар хелошам нишон метиҳам. Ва то охири видеоро инчунин тамошо кунед дӯстони азиз. Италиянски комбахтора ба навор гирифтагӣ ҳастам, новинкаоша. Умедворам ки писандтон мегардад. 95 сомонаvu шарфҳои аднатоне ки сангаш зиёд буд ва ё буданд. Ба ҳаст ана ин намуд шарфҳои новинка, ино дубайски комбахтанд. 90 сомон. И шарфҳоро дубайски комбахт меган, якум сорташ. Ҳама ино бо сорт доранд. Ана ин шарфҳоро боша арганза меган арганза 150 сомон. Бо ҳаст арзонтара кошози арганзара. Вайшам нишон метам. Ана ин намудаш арганзаҳои 120 сомонаш. Бинед? Чӣ тавре ки медонед, арганза и ҳамун сетичниҳое ки ҳози нав биромадагиай материалҳо ки нархошон 800-850 сомонай, ҳамхали материалҳора шарфҳоша и. Иҷада ҳаст аз ана ин намуд шарфҳо. Ина бинед? 140 сомон. Ва инчунин бо ҳаст аз дигар хелош. 110 сомонаш. Баъд бо 90 сомона. И шарфҳо ҳамаш дубайскианд. Чӣ тавре ки ба мо савдогар фаҳмонд. Болора бинед ҳамаш намино 85 сомониянд. Чӣ комбахтиш ва ё анаи дигар намудош. Гирбишиниш. Ана аз кабуд сар карда. Бинед беҳад хушрӯ и сангошон наздики бадай 120 сомонӣ то анамин то охир шад. Тигроям амихелай. Ози шумо тамошо кунед, тигрои 65 сомонаҳошам ҳастай ва ёшам нишон метиҳам. Агар хоҳед мисол аз дуюм сортош гиред. И тигрои 120 сомона оригиналай, 65 сомонаҳош тигрои ваяй. Хитой, бори Хитой. 55 сомонӣ дӯстони азиз анами хел шарфҳои маечни буданд ва ё турецкиш. Ба ҳаст аз ана ин намудо ҳози мода биромадагиай. И шифонишай маечнишам ҳастай. И тараф бошад нархошон ҳар хелай 55 сом румоланд ино. 50-55 сомонанд вайш нархошон. Вай кам мондагӣ буд, барои ҳамун пурра нишона додум. Инаи тигрои арзонушай. Тигрои хитоиш. Иам сифаташ хубай дӯстони азиз. Ҳамқайки вай дубайскиаю и боша аз Хитой. Иҷа румоло, и поён ҳамаш румоланд. Ана ин намудоша дубайскӣ меган. Нархошон 40-50 сомонай. Беҳад хушрӯанд. Як намуди дигаш бо ҳастай. Ози тарзи кушодагиш, калони хушрӯ. Хоҳед аз ваё харидорӣ кунед барои занҳо. Сабукай ваян ино дубайски гирбишин. Ина шакли пурра кушодагиш. Чӣ қадар хушрӯ меояд. Ҳам сабукай, ҳам рангошам нағзай. Аз ино бисёр хуб харидорӣ мекунанд. Калонтаракам бинед 55 сомон, 50 сомонам хелай нархошон. Ана ин лапшое ки нишон додам. Ина ино
45 сум будан. Ҳам хел бо ҳаста зана ин шолдоро ай ваё бошад. Шолдоро яна ин намудош бошад. Нархош ин майчния и 45 сомон. Рангош кам мондагиай ҳози ки гармтаракай барои ҳавай ҳам аз и камтар овардаги ҳастанд. Асосан шифонша овардагианд. Румолҳои калони сафед мепурсанд. Дариҷа назар кунед дӯстони азиз, чанд намудуш ҳастай. Ина марҳамат румолҳои калони пахтагӣ 50 сомон 60 сомон. Иҷа ҳам гирбишиниш ҳастай, ҳам пахтагиш. Гулдоршам. Румолҳои сафеди калон арзоношам ҳастай, вале дариҷа ки ҳамин намудо пешниҳод карда шудагӣ буд, ҳаминора ба навор гирифтам, то ин ки бинед. Ҳозир бошад иҷада хостум барои шумо анами хел паплинои хушрӯра нусхаҳоша нишон диҳам. Вишивкадор ҳамаш ино материалошон ламиражаи тозаяй. Нархошон аз анамин 210 сомон сар мешавад то 230 сомонира. Марҳамат. Бинед ино нусхаҳои ваян. Велюрои ҳастку 700-800 сомонан. Ин нусхаҳои ваишай. Паплиниш. Набинед? Чӣ қадр хушрӯ омадагиай. Ҳам худаш сифаташ хуб. Мисол пад намезана, ягон чизи дигар намеша материалаш. Марҳамат. Ҳозир рангоша нишон медиҳам. Беҳад рангои хушрӯ доранд. Агар хоҳед, метавонед ки омада харидорӣ кунед. Иша бошад дӯстони азиз, ин материалора аз тарафи Корвон Сити 0212 Димрият ба навор гирифтагӣ ҳастам. Марҳамат. Метавонед омада худи шумо бо аз наздик бинед. Ҳастана ин велюро, инора ман дар видеои дирӯза нишон дода будам пурратар. Ва ҳозир як бор дигар бинед. Марҳамат. Ино 420 сум буд ба фикрам, агар хато накунам. Набинед. Якташ ҳамиҷада қиматӣ буд. Дуташ нами фиолетовии сиё дигарош. Инамино намедонам 500 буд, чанд буд. Шумо бохай агар гирифтанӣ бошед, як видео пеша бинед, нархҳои пуррашон ҳастай. Рости гап имрӯза видеода ҳангоми монтаж кардан иноша нархошо нанавистам. Ҳавая дар хотирам нест. Хеле ва хеле зиёдан анами нархномаҳо. Барои ҳавай ҳам ҳар яки ина дар хотирот гирифта намешава. Аз анамин сабаб ман менависам, то ин ки ҳангоми монтаж осонтарак шава барои шумода фаҳмондани нархи навошон. Набинед чӣ қадр рангои хушрӯ дора велюро. Тоза ҳам нестанун, вале ба ҳар ҳол созанд. Нархошон 420 сомонай. Иҷада дӯстони азиз, беҳад итальянски комбахтои хушрӯ омадай. Гулошон ба ман хеле писанд омад ва намин хел иҷозат гирифтам, то ин ки аминора я ба навор гирифта нишон диҳам. Нархҳои инора умумӣ мада гуфтан, нагуфтан кадомаш чанд сумай. Ҳамин қадар фаҳмонданд ки аз 900 сомон то 1300 сомоная иҷада. Ҳозир ман нишон медиҳам ҳамаша. Агар касе харидор бошад, бо мисол ман ҳамун сурата гирифта бурда мепурсам ки кадомша чанд сум мефурӯшанд. Рости гап одам бисёр доштанд, харидор доштанд. Барои ҳавай ҳар якташа омада нархоша нагуфтанду умумӣ карда фаҳмонданд ки аз ҳама арзонаш 900 сомон ва аз ҳама қиматаш 1300 сомон, да 1200-1300. Хулас бинед чӣ қадар комбахтои хушрӯ беҳад ва ёшон хушрӯвай набинед. Чӣ хеле ки мегӯянд, бисёриҳо мепурсанд ки ҳамин комбахто ё ин ки вақте велюр мехаранд мегӯянд ва ё ларзонак меиста ё ин ки не. Ина бинед ҳангоми видео кардан ҳатто маълумай ки чӣ хел комбахт хушрӯ хуча партофта истодагиай. Ина кабуташ беҳад мада маъқул шед. Бисёр ранги кабути фасон. Касои сабз мехоҳанд, ранги сабзшам хушрӯ. Марҳамат. Бо инора медонед сангошон дизайнерияй чӣ хеле ки аҳамият дода истода бошед. Ҳамашон сангчаҳошон дар ҷои анами сангошон ваяй дар ҷои гулошон сангча задагиай. Бо сангчаҳоро дода шудагианд. Барои ҳамо камакак нархаш бо қиматтарак мешава аз ҳисоби анамин дизайнерски сангчаҳо. Беҳад зиёд дариҷа санг рафтагиай. Якум сортан. Чӣ тавре ки мебинед Сваровски тоза якум сортаи сангошон. Хулас анами хеле
ва ё буд материалҳо буд итальянски комбахто. Агар маъқул бошад нависед, мо доставка дорем. Агар хитон омадан хоҳед, марҳамат, корвон биёед ва аз анамино